дар инҷо мувофиқат ҳастед қавсҳои кушодан ва ба қавсҳо ҷудо кардан ҳастед. Ин формуларо бояд донед, яъне барои дигар саволҳои кор кардан, барои модулии квадратӣ бошад, барои ифодаҳои сода кардан бошад, ин формула бояд донед. Дар инҷо дар мувофиқат омадагӣ аст, бояд мувофиқ кунем кадомаш дуруст мебиёяд. Агар айзодам надонед, биёед як лайк кунем, дида бароем. Мисол а якумаш ин чӣ маъно дорад? X ҷамъи y дар қавс ба худаш ду маротиба зарб мекунем ва бояд қавскушоӣ бояд донед. Чӣ ка мешавад? X-ро ба якум ва баъд ба дуюм, баъд y-ро ба якум ва дуюм ва дар охир сода мекунед. Аз инҷо ки агар айзод донед, агар айзод меёед ки қавсҳои кушода кунед, ин ба панҷум мувофиқат мекунад. Дуюмашро куб ҷавоби А-ро бо якта дохил мекунед, бо якта x ҷамъи y. Вақте ин қавсро аввал мекушоед, ҳал кунед ва баъд бо як бори дигар ҳамун натиҷаро ба x ҷамъи y бо як бор зарб кунем, баъд натиҷаи b-ро ба даст мегирем. Лекин инам бояд айзод донед. Вақте ки қавсҳоро кушоед, ин ба 4 тааллуқ мешавад. чорумаш. С. ин яке аз ифодаҳои машҳур. Ино бояд донед айзод. X квадрат минуси y квадрат, ё ин ки бисёр ҷавода мебиёяд a квадрат минуси b квадрат. Вақте шумо ин ифодаро бинед, чӣ кор мекунед? Ҳам вақт ду қавс ҳаст, барои осонтар айзод кардан ду қавс ҳаст. Чӣ менависем? a минуси b a ҷамъи b менависем. ин ҳамун қавсро нишон медиҳад. барои баъз саволҳои кор кардан осон аст. Масалан мен шумо як мисол биёрам. Агар мисол бошад ки 20 квадрат минуси 19 квадрат, ина албатта так ба так намешавад, кор карда метавонем. Лекин ҳамин агар қоидаро истифода барем, ин чӣ мегӯяд? Зарб кунем, кор кунем, осонтар мешавад. Аз рӯи ин формула ин чӣ мешавад? 20 минуси 19 20 ҷамъи 19. инҷа минус аст. Якум қавс як мешавад, инҷа 39. яъне 20-ро ба худ ду маротиба, 19-ро ба худ ду маротиба за баъдтар ҷудо кардан, ин намудро рафтан, яъне 39 медиҳад. Яъне ман барои мисол барои чӣ овардам? Яъне ин се ифода муҳим аст барои саволҳо ва ин бояд айзод донед. Аз инҷо агар равем, се ба сеюмаш тааллуқ дорад. Охиронаш монд. Охиронаш ин куби ду намуд дорад. x куб минуси y куб ё ин ки x куб ҷамъи y куб. Ман ба шумо роҳи осонро барои айзод кардан диҳам. Ду қавс ҳам вақт ҳаст дар инҷо барои ҳар душ. Дар инҷо якташ омадагӣ, лекин дигараш омадараш мумкин аст. Вақте шумо ин ифода мебинед минус боша ба инҷо, якум қавс ҳам вақт минус аст. x минуси y. Агар дуюмаш нигоҳ кунед, x куб ҷамъи якум қавс плюс. ва дар дуюм қавс мисли a формулаш як хел аст, лекин дар онҷо ду нест. Вақте ки минусу якро истифода бурдем, дар инҷо чӣ мебиёд? x квадрат ҷамъи xy ҷамъи y квадрат. нигоҳ кунед, ду нест. формула ба ҳамон монанде, фақат ду нест дар онҷо. барои дуюмаш ман плюс истифода бурдам, дар дуюм якуми ишораташ бояд минуса шавад. бо ҳамон чи аст? x квадрат x y ва y квадрат. фақат дар инҷо якумаш минус мешавад ва баъд инҷа плюс мешавад. инам барои айзод кардан муҳим аст, барои саволҳои кор кардан. ва d ба чӣ тааллуқ меёбад? ба кадом формула дуруст мешавад? ба дуюм.